дар барномаи таълимии донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино барои солҳои таҳсили 2025-2026 ду ихтисоси нав биохимияи клиникӣ ва психологияи тиббӣ илова карда шуд, ки қадами муҳим дар самти омода кардани мутахассисони соҳавӣ ва рушди минбаъдаи соҳаи тиббӣ кишвар мебошад. Ҳоло дар донишгоҳ аз рӯи 40 ихтисос мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар зинаи таҳсили баъди дипломӣ, аз ҷумла таҳсил дар зинаи интернатура, ординатураи клиникӣ, ихтисосгирии аввалин, магистратура, аспирантура, докторантура аз рӯи ихтисоси PhD ва докторантура омода карда мешавад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. дар донишгоҳи тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино бо назардошти талаботи соҳаи тандурустии мамлакат, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии озмоишгоҳҳои тиббию иҷтимоӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти тиб ба таълими ду ихтисос дар соли таҳсили оянда иҷозат дода мешавад. донишгоҳ заминаи мусоидро барои омода намудани мутахассисони босалоҳият дар самти озмоиши клиникӣ омода намудааст. вобаста ба ин, барои пойгоҳи пашишгоҳи тиббии бунёдии донишгоҳ дастгоҳҳои муосири озмоишӣ харидорӣ гардидааст, гуфта шуд зимни нишасти матбуотӣ дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино. ҷиҳати таъмини таҳсилоти босифат барои омода намудани мутахассисони самти психологияи тиббӣ, созишномаи ҳамкорӣ бо Донишгоҳи таҳқиқотии тиббии Приволжскии Федератсияи Русия ва Донишгоҳи умумии пизишкии Шерози Эрон ба имзо расонида шуд. дар доираи созишномаҳо мубодилаи академияи омӯзгорон, таҷрибаомӯзӣ ва машғулияти муштарак амалӣ шуда, мутахассисон аз рӯи барномаҳои нави таълимӣ омода карда мешавад. дар донишгоҳ аз рӯи 40 ихтисос мутахассисони соҳаи тандурустӣ дар зинаи таҳсили баъди дипломӣ, аз ҷумла таҳсил дар зинаи интернатура, ординатураи клиникӣ, ихтисосгирии аввалин, магистратура, аспирантура, докторантура аз рӯи ихтисос PhD ва докторантура омода карда мешавад. соли равон дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино 1776 мутахассисони хориҷӣ аз 27 давлати дунё, аз ҷумла дар сатҳи то дипломӣ 1752 нафар, дар сатҳи баъди дипломии илмӣ 10 нафар, дар сатҳи баъди дипломии муолиҷавӣ 14 нафар аз давлатҳои Индустон, Покистон, Русия таҳсил менамоянд. иттилоъ дода шуд, ки дар донишгоҳ таҳсил бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, теъдоди гурӯҳҳои бо забони русӣ таҳсилкунанда 490 нафар, бо забони тоҷикӣ таҳсилкунанда 207 нафар ва бо забони англисӣ 109 нафарро ташкил медиҳад.